Ассалому алейкум тамошобинони азизу арҷманд. Нашри барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон Мансуратшон мегардем. дар шаҳри Душанбе аз тарафи Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон муаррифии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти баҳодиҳӣ ва стандартҳои миллии баҳодиҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки шарикони рушд ва намояндагони вазорату идораҳои мамлакат баргузор гардид. гузориши Бобокалом Ҳамидзода. дар муаррифии Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти баҳодиҳӣ ва стандартҳои миллии баҳодиҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон намояндагони Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, шарикони рушд ва намояндагони дигар вазорати идораи мамлакат иштирок доштанд. дар рафти чорабинӣ иштирокчиён вобаста ба лоиҳа оид ба кишоварзӣ ва идоракунии заминҳои кишоварзӣ дар Тоҷикистон дар доираи ташаббуси озуқаворӣ ба хотири оянда вобаста ба стандартҳои миллии баҳодиҳии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва оид ба нақши Ассотсиатсияи нархгузорони Ҷумҳурии Тоҷикистон дар рушди фаъолияти баҳодиҳӣ тавассути рӯнамо баромад намуданд. қабули қонуни нави Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи фаъолияти баҳодиҳӣ буд ки тибқи қонуни мазкур мақоми ваколатдори идоракунандаи соҳаи фаъолияти баҳодиҳӣ муайян карда шуд ки ин Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. бо ин мақсад барои иҷрои ӯҳдадориҳои худ тартиби мазкур якҷоя бо вазорату идораҳои дахлдор ва ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар таҷрибаи қонунҳои байналмилалии соҳаи баҳодиҳӣ таҳия карда шуд ки имрӯз бо муваффақият қабул гардид. бояд қайд намуд ки чорабинии мазкур бо дастгирии лоиҳа оид ба кишоварзӣ ва идоракунии заминҳои кишоварзӣ дар Тоҷикистон дар доираи барномаи озуқаворӣ ба хотири оянда доир карда шуд. Бобокалом Ҳамидзода, Озари Фатулло, мақсади мақсад ахбор. идомаи ахбор. бо мақсади ба танзим даровардани бетартибиҳо дар роҳҳо ва таъмини ҳаракати мунтазаму бехатари ҳаракат аз ҷониби раёсати вазорати корҳои дохилии шаҳри Душанбе гурӯҳи мобилӣ ташкил карда шудааст ки муқобили қоидавайронкуниҳо мубориза мебаранд. дар натиҷаи амалиёти навбатии санҷишӣ аз ҷониби ин гурӯҳ шумораи зиёди қоидавайронкунӣ аз ҷумла ронандагони нақлиёт дар ҳолати мастӣ, шишаҳои сиёҳи ғайриқонунии нақлиёт, рақамҳои бегона ва таваққуфи нодуруст дар роҳҳо ошкор гардидааст. Фахриддини Муҳаммадюсуф тафсилоти бештар медиҳад. назму тартибот ва риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби ҳар як ронандаи воситаҳои нақлиёт ҳатмӣ буда. риоя нагаштани талабот ва оддитарин қоидаҳо боиси вайронгаштани ҳаракати бемаъмунияти иштирокчиён дар роҳ мегардад ки ҷиҳати бартарафсозии он раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе пайваста аз роҳу усулҳои нави хизматбарӣ истифода менамояд. чуноне дар як гузориши қаблӣ иттилоъ дода будем аз ҷониби мақомоти милитсияи пойтахт ҷиҳати ба роҳ мондани назму тартибот дар роҳҳои автомобилгарди шаҳри Душанбе гурӯҳҳои мобилӣ ташкил ва давоми як моҳ аст ки дар ду баст рейду амалиётҳои санҷиширо гузаронида истодаанд. дар муддати як моҳи фаъолият аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ дар умум 1365 қоида вайронкунии гуногуни дағали ҳаракат дар роҳ аз ҷумла 134 ҳолати беиҷозатномаи сиёшиша ва як лӯх рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина ба истилоҳ напавал, 12 далели идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ, 29 ҳолати идораи автомашина бо рақамҳои қайди давлатӣ бегона ва бе рақами қайди давлатӣ, 6 ҳолати насби таҷҳизоти махсуси садодиҳанда ва равшанидиҳанда, 962 далели таваққуфи автомашинаҳо дар дохили истгоҳи нақлиёти мусофиркашони ҷамъиятӣ ва қатори дуюму сеюми роҳ ва 222 дигар қоида вайронкуниҳо ошкору ҳуҷҷатгузорӣ карда шуданд. тибқи таҳлилҳои оморӣ агар дар давраи 15 рӯзи аввали амалиёт аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ 63 далели идораи автомашинаҳо бе иҷозатномаи сиёҳшиша ва як лӯх рӯйпӯш намудани оинаи пеш ошкор гардида бошад, дар давраи 15 рӯзи баъдӣ 71 ҳолати чунин қонуншиканӣ ошкор карда шуда, дар умум 134 автомашина ки аксарашон воситаҳои нақлиёти гаронарзиши хориҷӣ мебошанд ба майдончаҳои ҷаримавии раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе дастрас карда шуданд. сипас нисбат ба ронандагон дар асоси қисми дуюми моддаи 330 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуда, ҳар кадоме ба маблағи 7500 сомонӣ, дар умум ба маблағи зиёда аз 1 миллион сомонӣ ҷаримабандӣ карда шуданд. чуноне дар ҷараёни амалиёти мазкур аз ҷониби гурӯҳҳои мобилӣ ошкор карда шуд, мутаассифона имрӯзҳо як раванди номатлубе дар миёни ҷавонон ба қавли муд шудааст ки ин ба таври як лӯх бо плёнкаи сиёҳ рӯйпӯш намудани оинаи пеши автомашина ба истилоҳ
иттилои ҷавонон напавал мебошад. тибқи хулосаи коршносон ин амали ғайриқонунӣ дидашавандагии ронандагонро маҳдуд намуда боиси ба вуҷуд омадани ҳодисаҳои нохуш мегардад. дар давраи амалиёт аз 33 ҳолати ғайриқонуние ки ронандагони он барои пурра рӯйпӯш намудани оинаи қисмати пеши автомашинаҳо бо плёнкаи сиёҳ яъне напавал ба мақомоти милисияи пойтахт дастрас карда шуданд, ҳамаи автомашинаҳо гаронарзиш буданд. ронандагони онҳо ба қавли бартарии худро нисбат ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ нишон доданӣ мешаванд, аммо ин кирдори онҳо далели беэҳтиромӣ нисбат ба талаботи қонунгузории кишвар мебошад. شدن دوشنبه داریم جوونا میکنن میگردن بچه‌ها شیشور از سیو میکنن ما هم جوونی کردیم شیشور از سیو کردیم میگالکا زدیم الین زدیم خیلی جوونی کردیم خطاگی خودمون فهمیدیم دیگه تکرار نمیشه. سبب یک لوح رویپوش نمودن آینه پیش وسطای نقلیات از طرف شما در چی بود بودیم کسی؟ اون دکون زد. دباوی پیشم رو یعنی نپاول با پلونکای مخصوص رویپوش کرده بودم. من بچه‌ها یا شامش کردگی بودم و هم کردیم. شیگاری کردیم کردیم دیگه نمی‌کنیم. عامل دیگری نامطلوب حالطلب که در دام یک ماهی برگزاری عملیات از جانب گروه‌های مابیلی آشکار و باعث نگرانی بیشتر شهروندان گردیده است. این در قطار دوم و سوم راه و داخل ایستگاه‌های نقلیات مسافرکشان جمعیتی به پروایانه و دور و دراز توقف نمودن واسطه‌های نقلیات شخصی میباشد. مشاهده و عملیات‌های سنجشی نشان دادند که بعضی از رانندگان مخصوصا شرکت‌های کرایه‌کش مسافرکشانی تاکسی با مقصد گرفتن مسافران در نزد مرکزهای سودا و خدمت‌رسانی، طربخانه و قهوه‌خانه و نقطه‌های استفاده عموم در قطار دومی رو توقف نمودند. با حرکت شماره زیادی مسافران خلال و باعث به میان آمدن تنبشوی صنعی واسطه‌های نقلیات می‌گردند. ایستگاه خودشان در بلندی جایگیری شدگان باید نزدیک داریم که یا مسافر در مونده درآمده نمیتونن همون نزدیکی ایستگاه رفتن نمیتونیم ایدسی هم تاکسی و درآمده نمیشه تماما. همین سبب در قطار دوم من کردن در چه؟ من کلینت اجرات کردم سما کا. سبب در قطار دوم کردن در چه؟ نه زکاتی نمیدونم جای استاد من رستوران رو اومدم گرفتم شو. واقعا چنین رانندگان تنها منفعت‌های شخصی خود را فکر نموده به پروایی و خنک نظرانه رفتار نمودن آنها در بیشترین مورد با ویران گشتن نظام حرکت در راه می انجامد که خلاف معیارهای قاعده‌های حرکت در راه و آداب و اتیکه رانندگی می باشد. از جمله در مدت یک ماه برگزاری عملیات از جانب گروه‌های مابیلی نسبت به 933 راننده برای توقف نادرست پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده است که نزدیک 90% مجموع قاعده ویرانکنی‌ها را تشکیل می‌دهد. علاوه بر این در بیشترین مورد در قطار دوم و سوم راه و داخل ایستگاه باز ایستادن واسطه‌های نقلیات شخصی باعث به میان آمدن مانعگی به حرکت اتوبوس و ترولبوس ها گشته. برای حمل و نقل سر وقتی مسافران مشکل‌ها پیش می‌آورد. یا مدام اول کم تقیم بود از خیلی دیگرگون شده. تاکسی ما را راه نمیدادن. می رفتیم در قطار دوم ایستادیم پروبکا میشد از صدبر تا وокزال قریب 20-25 مینوت می رفتیم. ولی خیلی بهبودی شده. از سبب اون رید رفتار خیلی بهبودی شده. گرچند برای در حالت مستی اداره نمودن واسطه نقلیات جزا وزن‌تر گردیده باشد هم همانو بعضی از رانندگانی هستند که با این نمود دغل‌ترین قاعده ویرانکنی حرکت در راه دست میزنند. در حالت مستی اداره نمودن واسطه نقلیات نه تنها به جان خود راننده همزمان به جان اطرافیان تمام اشتراکچیان حرکت راه خطرآور میباشد. در جریان برگزاری رید و عملیات‌های سنجشی از جانب گروه‌های مابیلی به آشکارسازی این قبیل قاعده ویرانکنی اهمیت اولین درجه داده شده. در مدت یک ماه عملیات 12 حالت اداره نمودن واسطه‌های نقلیات در حالت مستی آشکار کرده شدند. از جمله سنه 7 دکبر سال جاری راننده اتومبیل تمغه مرسدس بنز علامت قید دولتیش 1414 NN 07 غفارов نورعلی حسینویچ سنه تولد 1988 استقامت کننده شهر دوشنبه در حالت سرخوشی و سرعت بلند در کوچه فردوسی از عهده اداره اتومبیل نبرآمده با قسمت قفای اتومبیل به دیوارچه بتونی بینی را برخورده. سپس 4 نفر پیاده‌گردان رو پخش نموده است. در نتیجه صدمه همه 4 نفر پیاده‌گردان که اعضای یک عائله بودند جراحت‌های گوناگون برداشته. بعد یک روز حادثه بر اثر جراحت‌های وزنین پدر خاندان مرد 39 ساله عبدالخالق جمشید فیضلیویچ در بیمارخانه به هلاکت رسید. وابسته به این ریاست وزارت کارهای داخلی در شهر دوشنبه بار دیگر به اطلاع کل شهروندان مخصوصا رانندگان واسطه‌های نقلیات می‌رساند که در همه حالت قاعده‌های حرکت در راه را به طور حتمی رعایت نموده جان خود و دیگران را زیر خطر نگذارند. همزمان با توقف در قطار دوم و سوم و داخل ایستگاه‌ها به نظام حرکت واسطه‌های نقلیات مسافرکشان جمعیتی و دیگر اشتراکچیان حرکت در راه خلل نرسانند. 29 دکبر تحت ریاست اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت
президенти ҷумҳурии тоҷикистон, раиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон маҷлиси ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон баргузор гардид. дар кори маҷлис дар бораи нақшаи кори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар нимсолаи якуми соли 2022 оид ба ҷараёни иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи барномаи давлатии корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2018-2022 ва дар хусуси тадбирҳои иҷрои қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи буҷети давлатии ҷумҳурии тоҷикистон барои соли 2022 шахсони масъул ҳисобот доданд. аъзои ҳукумати мамлакат лоиҳаҳои як қатор қонунҳо аз ҷумла оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи истеҳсолоти иҷро, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйирот ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси иҷрои ҷазои ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиавии граждании ҷумҳурии тоҷикистон ва оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиавии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси мурофиаи ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани иловаҳо ба кодекси мурофиавии граждании ҷумҳурии тоҷикистон ва дар бораи лоиҳаи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон оид ба ворид намудани тағйирот ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи низоми иҷозатдиҳиро муҳокима карда барои баррасӣ ба маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ирсол намуданд. дар кори маҷлиси ҳукумати кишвар масъалаҳо дар бораи пешниҳоди маҷлиси вакилони халқи ноҳияи шаҳринав оид ба иваз намудани номи баъзе маҳалҳои аҳолинишини ноҳияи шаҳринав, дар бораи барномаи таълим дар соҳаи ҳуқуқи инсон барои солҳои 2022-2026, дар бораи барномаи миллии ташаккули тарзи ҳаёти солим дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2026, дар бораи барномаи миллии рушди иҷтимоии ҷавонон дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 ва дар бораи барномаи рушди тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш дар ҷумҳурии тоҷикистон барои солҳои 2022-2026 муҳокима карда шуд. баъди баррасии масъалаҳои рӯзномаи маҷлиси ҳукумати кишвар, президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба аъзои ҳукумати мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, роҳбарияти вазорату идораҳои давлатӣ ҷиҳати дар амал татбиқ кардани нишондиҳандаҳои паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ҷамъбасти натиҷаҳои фаъолияти соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ дар соли 2021, инчунин иҷрои вазифаҳои нав дар соли 2022 дастуру супоришҳои мушаххас доданд. идомаи ахбор. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар самти омӯзиши илмҳои дақиқ ва риёзӣ барномаҳои мушаххасеро амалӣ месозад. дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ конфронси ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ бахшида ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф солҳои 2020-2040 доир гардид. рушди соҳаи илм таҳти таваҷҷӯҳи асосии пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор дошта. дар ин раванд ҷиҳати боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани омӯзиши илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, инчунин тавсеяи тафаккури техникии насли ҷавону наврас, фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон намудани солҳои 2020-2040 қабул гардида мавриди амал қарор дорад. зимни ҳамоиш таъкид рафт, ки иқдоми роҳбарияти коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи Донишгоҳи давлатии омӯзгории
тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ ҷиҳати баргузории конфронси ҷумҳуриявии илмӣ амалӣ бахшида ба 20 солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф сари вақтӣ мебошад. Зикр карда шуд ки чунин ҳамоишҳои илмӣ амалӣ дар амалисозии иқдоми мазкур ва васеъ намудани ҷаҳонбинии илмӣ, дастрасӣ пайдо намудан ба техникаву технология, тавсеяи ихтироъкорӣ ва навоварӣ, пайвасти илм бо истеҳсолот, ҷалби бештари хонандагони донишҷӯён ва дигар қишрҳои ҷомеа ба омӯзиши фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ мусоидат менамояд. Ҳамчунин намояндагони донишгоҳ, донишкадаҳои олӣ ва касбии миёна, Кумитаи иҷроияи Ҳизби халқии демократии Тоҷикистон дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, ихтироъкорон, навоварони ҷавон иштирок ва маъруза намуданд. Дар кори ҳамоиши илмӣ ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат баҳри пайвасти илм бо истеҳсолот махсус таъкид карда шуд. Бояд таъкид намуд ки дар даврони соҳибистиқлолии мамлакат дар соҳаи илму маориф пешравиҳои куллӣ ба амал омаданд ва он муассисаҳои наву замонавие ки сохта мавриди баҳрабардоре қарор гирифтаанд дорои беҳтарин шароити таҳсил мебошанд. ҳукумати мамлакат барои таъмини пешрафти соҳаҳои илму маориф ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоӣ аз тамоми имкониятҳо истифода карда ба рушди илмҳои техникиву табиатшиносӣ аҳамияти аввалиндараҷа медиҳад. Дар коллеҷи омӯзгорӣ ба номи Хосият Махсумоваи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон шароити хуби илмомӯзӣ фароҳам буда, ҳайати омӯзгорон бо мақсади амалӣ гардидани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии давлат ва ҳукумати мамлакат ҷиҳати тарбияи кадрҳои баландихтисоси соҳа кӯшиш ба харҷ медиҳанд. тамошобинони азизу арҷуманд, дар ҳамин ҷо барномаи иттилоотии ахбор хотима меёбад. Тансияту хонобод бошед.